бодпараки панҷметрӣ ва мунаққаш бо рамзҳои наврӯз ва рамзҳои давлатии Тоҷикистон. яке аз бузургтарин бодпаракҳое ки дар остонаи Наврӯз дар фазои шаҳри Хуҷанд парвоз кард. рӯзи 12 март ҳаводорони ин бозӣ дар яке аз гӯшаҳои шаҳр ҷамъ омаданд то нишон бидиҳанд ки кадомашон дар идораи бодпарак қавитар ҳастанд. Наврӯз незик омадааст. Лалакфаронӣ, бодбаракфаронӣ омадаи ҳансифо. бодпаракбозӣ дар маҳалҳои дигари Тоҷикистон маъмул нест ва танҳо дар шимоли кишвар аз қадим мондааст. дар Афғонистони ҳамсоя роиҷ аст. бодпаракбозӣ умдатан дар остонаи Наврӯз баргузор мешавад, чун боди баҳорӣ шароитро барои парвози он муҳайё мекунад. барои ман шавқовар аст. ман медонам ки аз замонҳои қадим падарам ҳам ҳамин бодбаракфаронӣ ва шавқи майли калонашон доштанд. ман ҳам тамошо карда ҳамин ба шавқам бисёр зиёд аст. мехоҳам ки невараҳоам ҳамин бозиҳои анъанаҳои пештарая ба роҳ монда бисёртар бозӣ кунанд. онҳое ки бодпаракашон мунаққаштару зеботар буд ва аз ҳама баландтар парвоз кард, ҷоизаҳои ҳукумати Хуҷандро ба даст оварданд, ки аз баргузоркунандагони бозиҳои миллӣ ва аз ҷумла бодпаракбозӣ буд.